гар надору ма парво, надори ту парво, ки ватана бояд хезона то ҳаво. гар ман охирам ғам, таам нахири ғам, ба ин рафтор ватана мекунем оқибат сархам. ё ки мо беномусем, ё ки номон марди хидмон ранги арусем, не бародар набуд ниёгони мо тарсу, имрӯз халқи шарифи мо парешон ҳарс, имрӯз ба нигоҳбини мо ниёз дора ватан, мисли фарзанд буда ҳифз кунем, мисли ҷону тан, биё ҳамватан обод кунем, мулки бобу гира, ки наслҳои оянда фахран ба кори кардагимон. бародар бетамаъ хоҳи нон, барои сулҳ мубориза барем зидди хоҳи нон. бояд фахр кунем ба давлатмон, ба асосгузори сулҳу ваҳдатмон, ба пешвои миллатмон. агар ӯ шогирд бошад фикр мекунад ки вой бар ҳоли ман, агар волидайн бошад фикр мекунад ки вой бар ҳоли фарзандам, ва агар як нафари сеюм бошад фикр мекунад ки вой бар ҳоли насли ҷавон. сулҳ, ваҳдат, истиқлолият. як дунё репер дорем ки озодона бо забони русӣ суруд мехонанд, ҳатто ба забони тоҷикӣ намехонанд. оталапазира мебинӣ, ошкунира мебинӣ, ҳамашон зур ҳастанд, бамаза мепазанд. миллати шуморо пас мезанад як нафари ким кадом як аблаҳи дигар аст, ким кадом минтақаи дунё. вазорати фарҳанг, кумитаи ҷавонон, иттифоқи нависандагон дигар аз ҳамин чиз истифода намебаранд. ягона нафар, ман қайд мекунам, ягона нафар ва нотакрор максимум шояд 10 сония тоқат карда тавонам тамом. тоҷикистонов масани дуруст? бале бале. барои чӣ? аз он сабабе ки фикр мекунам ҳар як ҷавон бояд ватандӯст бошад, ҳар як ҷавон бояд патриот бошад. ҳамин эҳсосот, ҳамин ҳиссиёт ки фикр мекунам дар вуҷуди ман зиёд аст, ҳамчун як ҷавони тоҷик, як ҷавоне ки ифтихор аз ватани соҳиби истиқлоли худ дорад. аз ҳамин сабаб дар реп, умуман дар ҳамин ҷода, дар ҳамин майдони реп ман кӯшиш мекардам ки як равияи нав ба вуҷуд биёрам, як пайроҳае бошад ки касе ба он қадам ҳам ниҳода бошад, аммо ҳамчун соҳиби ҳамон пайроҳа набошад. ва аз ҳамин лиҳоз ман ба ҳамин эҷоди равияи патриотизм дар реп гӯем ки пардохтам. ва аввалин коре ки ман ба ин кор даст дадам, яъне ки аввалин омил ё ин ки аввалин яке аз корҳое ки ман пеш гирифтам ана ҳамин буд ки дар реп ҳама тахаллус дорад, мо тахаллус доштем, вале дар ин баробар мо бояд ки як насаби дигар мемондам. ин як ба фикри ман ки як навигарӣ буд. ва аз ҳамин лиҳоз тоҷикистон нов, яъне ки ҳамон пасванди фамилиясоз, насабсозе ки аз барои мо тоҷикон умуман ин чиз роиҷ буд. тоҷикистон нов масане ки қаблан будалакай ҳамчун тахаллус ман бо таҳти он эҷод мекардам. мо фаҳмидем ки барои чӣ тоҷикистон нов? барои чӣ масани? масани ин як фикр мекунам ки ҳар як нафар фикр мекунам ошиқ шудааст, ошиқ мешавад. ин ҳам як ҳиссиёти гуворое ҳаст ки дар вуҷуди ҳар як кас аланга мезанад. ин ҳамон ду дилу ду нафар, як ишқу ду дилдода, ҳамин умуман ману нафаре ки бениҳоят дӯсташ медоштем. баъзан ҳарфҳои номҳоямонро як кардам, ман як тахаллус сохтам ва имрӯз ин тахаллус байни ману ӯ то ҳол пойбарҷо аст. то ҳол мо ӯро ба якдигар умуман истифода мебарем, вале ман ҳамчун дар реп бо ҳамин тахаллус аз ду ном ҳарфҳоро гирифта як тахаллуси эҷодӣ сохтем. шумо ҳозир дар донишгоҳи забонҳо муаллим ҳастед? бале. чӣ хел шуд ки як репер муаллим шавад? ман соли 2014 ҳамин даргоҳи илма ба дипломи аъло хатм кардам ва гарчанде ихтисоси ман тарҷумонӣ буд, вале тамоми устодон то ректор, декани факултет, ректори донишкада хоҳиш карданд ки дар паҳлӯи онҳо бошем, ҳамчун як шогирд дар паҳлӯи онҳо фаъолият кунем ва ҳамин сабаб шуд ки мо дар донишкада истодем ва фаъолияти меҳнатиро аз ҳамонҷо оғоз кардем. кумири шумо дар реп Мастер Исмаил? бале бале. барои чӣ? барое ки
محض فکر میکنم که با همین کوشش و زحمت‌های همین نفر با فکر من که رپ در تاجیکستان گرچند خودی او تاکید میکند که اولین رپ من سرایدگی نیستم با کوشش‌های من پیدا شدگی نیست ولی خودی او قید میکند که در مشهور شوی رپ او سهم گذاشته است ولی برای من هم همین است که در یک شرایطی که بسیار هم ناگوار است یک شرایطی که کسی یک چیزی نو قبول کرده نمیتواند فکرهای بد پیدا میکنن از همون طرز لباس پوشی و راهگردی و تمام عنصرهایی که رپ دارد در همین لحظه ها مستر اسماعیل وقتی که وارد میدان صنعت میشود و رپ رو با وجود میارد من فکر میکنم یک قهرمانی است ولی قبل از این ما شاهد هستیم که دکتر امفیر در صحنه های کاخ باربد و من در کنسرت های کلام با همین چیزایی که ما گفتیم برآمدها میکرد ولی همچون رپی اصیل همچون رپی که باید رپ باشد من در سیمای مستر اسماعیل همین چیز دیدم و باز تمامی طرز خواندن تمامی آوازبازی ها صدا پردازی ها تمامی عنصرهایی که یک رپر باید داشته باشد من بغیر از مستر اسماعیل بعداً در دیگر نفران کمی پیدا کردم ولی در همون لحظه هایی که من همچون مستر اسماعیل رو همچون کمیر دیدم من در کس دیده نتوانستم چنین رو و واقعا امروز تا حال که او برآمد میکند همچون یک رپر برآمد میکند دیگر نفران رو میبینیم اگر طرز خواندن رپ باشد طرز لباس پوشی رپ نیست طرز لباس پوشی رپ باشد طرز خواندن رپ نیست کیم چی دیگر است مثلا از دایره رپ بیرون است تا حال او در همین چهارچوبه رپ هست رپری و معلمی چی عمومیت ها و چی فرقیت ها؟ عمومیت ها همین است که هم استاد هم رپر باید اکتیور باشن همین غم داری پرابلم های خانوادگی داری پرابلم های اقتصادی و اجتماعی چیزی داری نداری وقتی که در بالای صحنه برآمدی وقتی که نزد تخته صنف برآمدی همه این چیزا را باید فراموش کنی با دانشجو همه وقت چهره باید گشوده باشد درو برای مخلصان همه وقت چهره باید گشوده باشد کسی از تو قرضدار نیست با قوله و همون گونه باید در همین دو میدان باید برآمد نمایی که کسی از تمامی پرابلم های عموما یعنی با شخصیت تو باید کاردار نشوند در با ایجادیات تو باید سر کار داشته باشم باید که یک انرژی یک جایه باید داشته باشیم و در استادی در آموزگاری هم همین است باید علم خودت همچنان به دانشجو رسانده توانی که در تمام درس هم خودش در یک دنیای دیگر تصور کنند و با تو در یک گویم که فضا باشد اختیاری عمومیت هایشون چی فرقیت دارد؟ قریب که فرقیت هم وجود ندارد برای که بسیار دشواری هایی که میبینیم در همین دو سمت دشواری ها قریب که مشترک هستند بسیاری عمومیت هایی که میگیم قریب بردباری هاش هم خیلی هستند با قریب که یک خیلی هستند در یوتیوب یک کانال است نامش مسانی بله و او از 3 دکامبر 2012 اینجوری فعال است اولین ویدیو را شما 8 سال پیش گذاشتید آخرین شروع 5 سال پیش بله یعنی 5 سال دیگر اگر چیزی گذاشته نشده است و او 145 پس پیش چک دارد 8 سال پیش با کدام مقصد شما یوتیوب کانال شدید از همین عموما کارهای بلاگری گوییم اگر همین بلاگری و در کانال های همین یوتیوب و دیگر کانال ها پیدا کردن اگر ما یک نظر کنیم از سال 2015 16 یک موج شد همه قریب که با همین کار دست دادن گرفتن ولی ما از سالهای 2010 2012 در همین میانه ما الکی با همین کارها دست میزدیم ولی سبب این یک فایده به دست آوردن مبلغ به دست آوردن نبود تنها از ایجادیات ما کسی آگاهی پیدا کند و کسی یک با خاطری پهن کردن یعنی اما ایجادیات خودمون بود ولی در تطبیق شوی آن ولی در تشویق آن در رکلام آن در همون پهن شوی همین کانال ها ما یگان کوشش ها نکردیم همون میبار آمد و سرود رو ما میگذاشتیم تمام دیگر با همین پروا نداشتیم که دیگر حالت اون کانال چی است بسیارتر که در اون زمان هایی که ما بسیار با همین رپ سر و کار داشتیم در شکل MP3 بسیار کارها بود و ما در سایت های جداگانه که تنها با MP3 با همین فرمت MP3 سر و کار داشت ما کار میگرفتیم حاضر همون فرمت MP3 رو یک
як картинка як расмро гузошта ҳамон хел дар YouTube мепартоянд ҳамчун клип пешниҳод мекунанд. YouTube танҳо барои пешниҳоди клип аст ва ман пурра зидди ҳамин ҳастам ки хай дигар ин боз дигар масъала аст. дуруст. Барои чӣ 5 сол чи дар YouTube нестед? умуман агар ҳамин хеле як таҳлил кунем 5 сол қариб ки дар реп нестам ман. охирон суруде ки сабт кардем 3 сол пеш буд. 3 сол пеш буд, онро мо дар сайтҳо партофтем, ман пешниҳод кардем, лекин баъд боз ҳам такрор шуд ба ӯ шуру шавқи ҷавоние ки буд не. гарчанде ҳоло ҳам ҷавон ҳастем, лекин ҳамун ҷавоние ки дар реп буд. мақсад ҳамун гуна мо як пешравӣ чӣ хеле ки нест мақсад. ва ҳамин хел YouTube ҳам ҳамин мақсад ки агар мо ният дорем ки якчанд суруди ватандӯстона клип омода намоем ба то соли 2022 мақсад ва ҳатман ки дар ҳамун саҳифаҳои худро дар сомонаҳои иҷтимоӣ мо фаъол хоҳем кард. реперӣ ба муаллимӣ дар кадом лаҳзаҳо халал мерасонад, дар кадом лаҳзаҳо ёрдам мекунад? анамин баромаду дар чорабиниҳои сатҳи баланде ки ҳамчун устод мо пешниҳод мешавем, вале дар он ҷо на дасту по хӯрда мешавему, на ягон сарха мешавем, на сурх мешавем, на дигару дигар. ҳамин заминаи ман шахсан ҳамин заминааш реп буд. ёрдами реп буд ки тамоми дар ин як майдонҳо дар як толорҳои баромад кардем ки дигар ҳамин чизҳо чашми моро намепаронад. яъне халал умуман халал баъза вақт мешавад ки баъзе ҷавонҳое ки мақсад равшанфикр нестанд, баъзе нафароне ки умуман ҳамин доираи ҷаҳонбинияшон як камтар маҳдуд аст ва дар симои репер як аблаҳ мебинанд, дар симои репер як ҷинояткору як ҳамин намешудани одам мебинад ва вақте ки фикр мекунад ки ҳамин нафар устод аст, агар ӯ шогирд бошад фикр мекунад ки вой бар ҳоли ман, агар волидайн бошад фикр мекунад ки вой бар ҳоли фарзандам ва агар як нафари сеюм бошад фикр мекунад ки вой бар ҳоли насли ҷавон. ҳамин гуна фикр мекунад ва фикр мекунад. ин халал ҳам нест. агар аз ҳамин нуқтаи назар нигоҳ кунем, агар шояд ки хай як камтар ҳамин минус бошад, минус камтар шояд бошад, вале ин плюс аст, танҳо плюс аст барои ман. соли 2019 будем ки 18 шумо барои президенти рептиҷӣ шидан як интервю майдакам доштед. ҳамон чӣ хел шид? ҳамон сайти рептиҷӣ як эълон кард, як озмун эълон кард ки мо як навоварӣ мехоҳем ки як нафар алоҳида ҳамаи идеяҳои худро амалӣ созад ба воситаи мо. бигзор ки як қолаби шахшудаи мо наистад ҳамин хел рафта нагираду як нафари дигар бо диди худаш як корҳои дигарро ба анҷом расонда тавонад. ва ман ҳамон ду нафаре ки пешакӣ пеш аз ман то ман яъне ки барномаи худашонро пешниҳод карданд, ман қариб ки чизи нав надидам. ҳатто аз яке аз онҳо хандовар буд, ҳатто ки мисол барои чунин як озмун рафтааст ки барномаи худраша пешниҳод кунад, уна мардум бояд интихоб кунад, дигар дар он ҷо танҳо дуо додан мехоҳаду дигар. вале ҳамина дида ман ҳайрон шудам ки барои як нафар мехоҳад ки фарз кардем президенти рептиҷӣ дар ин шахсан ман як сомонаро дар назар нагирифтам. ана ҳамин як фарҳанги бегонае ки имрӯз ба кишвари мо омадааст, кулли ҷавононе ки ба ҳамин чиз майл доранд, рағбат доранд, роҳбарии аминҳоро ба назар бояд ки ба уҳда гирад як нафар буд. барои ман шахсан ҳамин гуна масъулият буд. бале, вале ҳамин хел яъне ки сабаби оне ки ман барномаи худамро пешниҳод кунам дар ҳамин барнома дар ҳамин озмун майли иштирок кардан пайдо шавад, ҳамин ду нафари пешниҳод буд. мехостам ки бартарияти худамро нисбати ҳамин бузургони реп нишон дода тавонам. оқибаташ чӣ шуд? оқибаташ гуфти якай хусрав абаде ки дар ахшинонӣ рафтем, тамом. оқибаташ нашид, ҳичи нашид. ин ҳамуз аз мудирияти ҳамун сомона фаҳмидан дар кор дигар ҳич. мо гуфтанд ки як тақрибан як моҳ баъд дедлайн дошт, ҳамун муҳлати охирин дошт ки то ҳамун лаҳза чанд нафаре ки мехост агар пешниҳод кунад, баъд аз он бояд ки ба мисли
интихоботи амрико бояд ки моро дебат мегузарондам байни мо бояд талош мекардем ки ана ман мешавам, ман арзанда ҳастам, мардум бояд аз паси мо ҳамин банерора гирифта бояд ки ба мо тарафдорӣ мекардан. ҳамин хеле як идеяҳо доштам, вале вақти дедлайн ба анҷом расид, уман дедлайн гузашт, дигар ягон хат хабар то ҳозир ман намедонам мақсад барои чӣ ҳамин чиз ба анҷом расидааст. аз бин солҳо гузаштанд, ягон идеяе ки ҳозир амалӣ шуда истодааст дар сомонаи рептежӣ аз ҳамон барномаи интихоботи шумо ҳаст? бале, якчанд номгош як пайдо шудан нест шудан. масалан ҳамин аксияи тозагии шаҳр буд яке аз онҳо ки ман шахсан ҳар рӯз субҳи барвақт ҳамин тавассути лаблаби дарёи душанбе вақте ки ман ба кор меравам, ҳамин модаронро мебинам ки аз субҳи содиюм умуман рамазон, дар моҳи шарифи рамазон агар дил хоҳ нафар метавонад ки баъд аз оне ки ҳамон саҳархӯрака мекунад, як бор агар аз тиреза нигоҳ кунад, нигоҳ мекунад ки ин модаро чӣ гуна кӯчаҳоро рӯбучин мекунанд. ба қадри ин намерасем боз мо. ана ҳамин яке аз пешниҳодҳои ман як аксия гузарондам буд. Ба воситаи реперҳо ма нафароне ки ба реп сару кор доранд, майл рағбат доранд, мехостем ки як рӯз ба ҷои онҳо мо кор кунем ва онҳо як суми калон ки пешниҳоди маблағи калон пешниҳод карда буданд, мо гуфтем барои ҳар як нафари иштирокчӣ як маблағи муайян пешниҳод мекунем. Бигзор кори хайро ба воситаи маблағ кунад ё не. ҳаминша дидам ки як камтар як шаклаш дигаргунтар буд, пайдо шуд якчанд чизҳое ки шунидем аз дигарон. Рости гап ҳамун сайт қати мо бисёр даробаро надорем дар ҳамун сайт, лекин дигарон гуфтанд ки ҳамин чиз чанд чизош амалӣ мешавад. Вале боз ногуфта намонад ки якчанд нуқтаҳои барномаи ман якчанд нуктаҳои барномаҳои онҳо буд ки ман онҳоро такмил дода дар он ҷо қайд карда будам. Инам бояд қайд кунем ки мақсад меҳнатҳои онҳо ҳам барабас набошанд. шумо аз кадом фан дарс медиҳед? мо муаллими калони кафедраи забоншиносӣ муқоисавӣ ва назарияи тарҷума, яъне ки тамоми фанҳое ки ба тарҷумашиносӣ рабт доранд. умуман бештар ба ихтисосҳои нафароне ки ихтисоси тарҷумониро пеша кардаги ҳастанд, забонҳои англисӣ. агар ҳамин хел бисёр кӯтоҳ бигем, чанд сол карьера реперӣ доштед шумо? 2008 2018. лекин ман фикр мекунам ки ман то ҳол ҳастам репер. донишкада ба шумо ва шумо ба донишкада чӣ додед? донишкада ба ман илм дод. донишкада ба ман дар баробари илм тамоми чорабиниҳои фарҳангиву дигаре ки ба баланд бардоштани маънавиёти ман, маърифати ман мусоидат кардааст, ба ман дод. ва имрӯз ман фикр мекунам ки ҳоло ман чизе дода натавонистам, гарчанде ки тамоми вуҷуди худамро ба донишкада бахшида ҳастам. ман дар донишкада ба ҳайси мудири шӯъбаи тарбия фаъолият мекунам ва аз субҳ то шом гӯем ки мо дар хизмати донишкада ҳастем. ҳамон гунае ки давлат ба мо чӣ дод, ватан ба мо чӣ доду, мо ба ватан чӣ додем, ҳамин савол аст. яъне ки ҳоло мо ягон чӣ дода натавонистагем ва фикр мекунем ки қарзи додаҳои донишкадаро ба анҷом расондан наметавонем. шумо як дис ҳам доред ба тим? бале, респект метавонед ба тима ва тимати ва дигаро ва вайда бо дигар чизро мекунед. вай чӣ дошед? барои чӣ дис? як суруд баровард ҳамин аблаҳ гӯем, гарчанде ки ҳамин система ман камкам гӯш мекардам, ба ман эҷодиёти ӯ писанд буд. як суруд баровард бо номи Аэроплан ва дар ҳамон сурудаш дар куплети дуюмаш аст, ба фикрам банди сеюмаш аст ки ҳамон образҳо, ҳамон образҳое ки Равшан Ҷамшуде ки аз барномаи нашр Раша ҳастанду гӯё ки онҳо тоҷик ҳастанд ва дар он ҷо кор мекунанду ба бисёр аблаҳиҳо даст мезананду ҳамин умуман симои тоҷика як нафари манфӣ нишон медиҳанд дар кишвари бегона. ҳамин стим ҳамон образҳоро дар оҷа иҷро мекунаду ман аз Тоҷикистон омадам, кимчи суруд гӯё ҳаҷвӣ аст. суруд агар нағз таҳлил кунем на он қадар як таҳқиру дигар аст, вале ҳамон образе ки ӯ нишон додагӣ аст аллакай
ба чӣ ишора мекунад аллакай маълум аст. Ва баъд аз ҳамин суруд ман баъде ки гӯш кардам, клипа тамошо кардам, бо бисёр дар Тоҷикистон мо як гуфти гапо як дунё репер дорем ки озодона бо забони русӣ суруд мехонанд, ҳатто ба забони тоҷикӣ намехонанд. Якчанд нафарони ҳамонҳоро ман гуфтам ина марҳамат, шумо байни ҳамдигар дист мекунед, дисташ ҳамин яъне ки таҳқири якдигар. Марҳамат ана барои шумо повуд гуфти русо, яна як омиле ки шумо марҳамат ҳамаи маҳорату эҷодиятонро нишон диҳед, тамоми фонди луғавитонро нишон диҳед, миллати шуморо пас мезанад як нафари ким кадом як аблаҳи дигар аст, ким кадом минтақаи дунё. Марҳамат гирифта ана дистона занед. Бовар кунед 4-5 касро ман ҳамин хел нафароне ки бениҳоят хуб буданд, ман пешниҳод кардам аз ҳамин кор даст кашиданд. Вай гуфтан мегирад. ният надоред ки ба кори илмӣ машғул шуд? Ба кори илмӣ машғул шуд, яъне ки пардохтаем. Як суръаташ суст аст, вале пардохтагӣ ҳастем. Аллакай кор дар ин самт идома дорад. Аллакай 2 сол мешавад ки мо сару кор дорем. Хеле як корро ҳам пеш бурдагӣ ҳастем, худоро шукр. ҳаст барзами ин ба кори тарҷумонӣ машғул ҳастем. Аллакай бо шогирдон якчанд ҳикояҳо аз забонҳои англисӣ ба забони тоҷикӣ тарҷума карда истодаем ки фикр мекунам ки агар теъдодашон як камтар зиёдтар шавад, онҳоро мо дар шакли китоб чоп карда метавонем. умуман кори эҷодие ки дар тарҷумонӣ аст, кори илмие ки дар муаллимӣ аст, инҳода мо даст дорем. яъне шумо як суруд доред бо Тобиш Ҳилолӣ. бале ба номи Сулҳу ваҳдат. бале чӣ хел пайдо шуда? суруд бениҳоят устоди азизи мо як нафаре ҳастанд ки дар чаҳорчӯбаи ҳамон эстрада маҳдуд шудагӣ нест. устод Тобиш Ҳилолӣ ба тамоми жанрҳо майлу рағбат доранд, ба тамоми ҳатто рок мехонад устод дар доираҳои пинҳонӣ, яъне ки ман нигоҳ кардам бо гитара, бо дигар асбобҳо, ҳамин хел устод як агар устод ҳеҷ нагӯем реп ҳам мехонад мақсад. ва он нафар патриоти жанри эстрада, ягона нафар, ман қайд мекунам, ягона нафар ва нотакрор санъаткор ва шояд маро дар жанри реп шояд ба мисли худаш дид. ман худам чунин баҳо дода наметавонам. умуман устод гуфтанд ки ҳамин суруд метавонад ки якчанд бандҳои реп, якчанд мисраҳои репира дар худаш ҷой дода тавонад ва биёр пешниҳод кун. мо ҳамин пешниҳод кардем, навиштем ва рафтем сабт кардем. устод бениҳоят хуш қабул карданд. дар чандин консертҳо мо ба таври зинда онро иҷро кардем дар чанд ноҳияҳо ва телевизиони Сафина моро даъват карданд. як ба ҳатто оид ба ҳамин эҷоди ҳамин суруд, тавлиди ҳамин суруд мо як мусоҳиба ҳам доштем ва дар он як шоми меҳр гуфтани барнома буд. мо дар онҷо онро сабт кардем. пешниҳод аз устод буд? Тамом. Пешниҳод аз устод буд. Тамом. зоракунӣ аз мо буд қаблан. репхон, репер ё репсаро кадомаш дуруст? репер. репер дуруст аст. шумо соли 2020 номзад ба вакили маҷлиси вакилони халқи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе будед. бале. унҷо як шиёр доштед, ҷалби ҷавондухтарону бонувони хонашин ба ҳунаромӯзӣ то соли 2022. бале. аввал бигӯед ки чӣ хел шуд ки шумо номзадиятонро гузоштед? хоб дар он ҷаҳат тавассути худпешбарӣ, яъне ки чун мо дар ҷомеаи демократӣ ҳастем, набояд ки фақат ҳизбҳо пешниҳод намояд номзадои худашонро, ба воситаи худпешбарӣ ҳам бояд ки мебуд. ва дар ҳамин ҷа байни якчанд нафароне ки худпешбар шуданд, аввалан мо як ба қавли мини озмун буд ва мо аз ҳамон озмун гузаштем ва дар ҳамон ҳавзае ки пешниҳод шудем, аз ҳамон ҷа ҳамчун худпешбар пешниҳод шудем. як нафар дар байни дигар нафароне ки аз ҳизбҳо пешниҳод шудагӣ буданд мо будем. ва барномаи то депутатшавӣ ё ин ки то ҳамон номзад ба вакилиро мо як пешниҳод кардем. нигоҳ кунед ки дар ҳамин ҷа ҳам баъзе чизҳо умумият доштанд, ҳамон чизҳои қаблии қате ки ба кори эҷодии мо буд мақсад. мо ҳамин чизҳоро пешниҳод кардем. яке аз шаклҳо ҳамин буд ки мо мисол нигоҳ мекунем ҳамин ҷавондухтаро бояд ки ақаллан ҳамин ҳунаромӯзиро ёд гиранд. дар вақте ки ба ҳаёти оилавӣ
онора гусел мекунем оддитарин коро баъзеашон албатта баъзе ҳамин корҳое ки бояд дар хона як ҷавондухтари тоҷик бояд ки ӯ чизҳоро бояд ки ӯ донаду тавонад ҳамин чизҳоро як камтарак баъзе нафаронашон дур мондагӣ ҳастанд. мо шукр мекунем ки бисёри ҷавондухтарони мо ҳунарманд ҳастанд. оталапазира мебинӣ ошкунира мебинӣ ҳамашон зур ҳастанд ба маза мепазанд лекин баъзе нафароне ки аз ҳамин чизҳо дур ҳастанд мехостем онҳоро ҷалб кунем. ҳоло бачаҳо реп мехонанд. назари шумо ба ҳамин репе ки ҳозир ҳаст чӣ аст? агар реп бошад мо назари мусбит дорем. фақат дар тақлид ба ҳамин санъаткорони хориҷӣ реп агар ман гӯям ки ҳозир чизе ки баъзе нафарон мекунанд агар гӯям ки реп нест шояд ки ҳамон нафарон гӯям ки худат репер нестӣ. вале ман мегӯям шояд ки онҳо ҳамин хел фикр дошта бошанд ки ин як чизи такмилёфта аст, ин чизи шахшуда нест, такмил ёфта истодааст гӯё. ҳамин репе ки ҳозир ман мебинам бовар кунед мо вақте ки солҳои анамин махсусан 2010-2012 даврае ки анамин шуру шавқе ки ман дар ҳамин чиз пурра худама бахшидагӣ будам анамин солҳои 2010 то 2012 авҷаш буд. 2008 то 14 ҳамин гуна давра буд. ҳамин чизое ки мо мехондем нафароне ки айни ҳол ҳамин сурудҳое ки ана мисоли 2020-21 мо назар кунем агар сурудҳое ки мо мехондем мегуфтанд ин реп нест. ин чизе ки шумо мехонед ин намедонам чи аст мегуфтанд. моро мегуфтанд ҳамин нафаро. ва имрӯз онҳо чизе мехонанд ки ман акнун мегӯям ки ин реп нест. дар умум баҳои шумо ба репи имрӯз чанд? агар репа назар кунем 10 аст баҳои ман. ҳама вақт 10 аст. он чизе ки мехонам онама баҳо дода наметавонам барое ки онама реп намегӯям ҳатто. гарчанде ки уна репер иҷро мекунад, репер мехонад, ман намедонам оҳанг зам мекунаду як дигар корҳо аст дар онҷа, ура ман реп намегӯям. агар ӯ реп бошад ман уро баҳо дода наметавонам, чунки ман санъаткор нест ҳамон жанрда ман даст задагӣ нестам. вале репи ҳаққе ки имрӯз аст ҳама вақт аз замони пайдоиши репи тоҷикӣ то ҳол баҳои ман 10 аст. агар шкалатон 100 бошад 100 аст. ҳозир киёра гӯш мекунед? ман аз ҳамон даври пеш фақат Мастер Исмоил, Абада, Баха 84 нафароне ки мондан ҳозир. нафароне ки бо ҳамон репа партофта рафтану вале ба мисли ман то ҳол худашон репер мегӯянд онро хеле номбар накунем. нафароне ки то ҳол мақсад дар ҳамин жанр ҳастанд. Мастер Исмоил, Абада ва Баха 84. як ҷавон барои ватан ва ватан барои ҷавон бояд чӣ хизмат кунад? ватан фикр мекунам ки сулҳу оромие ки дар ватан аст, истиқлолияте ки дар ватан аст, ин хизмати асло барнагардондаи ҳар яки мо мебошад. ин хизматаша аллакай ватан кард. ҷавон бояд ки барои ватан чӣ кор кунад? ана ҳамин се чиза аз тамоми ҳастиву вуҷуду бойгариву дигар зиёдтар бояд ки ҳифз намояд. нисбат ба ватан шояд ки хизмат шавад. ҳамин ин дигар чизҳо худашон омада рафтан мегирад. сулҳ, ваҳдат, истиқлолият, се чиза агар ки мо тавонем ки ҳифз намоем, ҳамин аллакай хизмате мешавад ки шояд ки баъд дигар ягон кас дигар карда натавонад. аз 2017 то имрӯз батл як қисмати реп аст. бале. ва он бисёр хубам қабул карда истодам. бале. ва батлеро пули хуб ҳам кор мекунанд. бале. шумо батл баромада нестед? мо анти батл баромадагӣ ҳастем. мо ягон бор ман нияти батл баромадан кардагӣ нестам, чунки он таҳқирое ки дар он майдон мешавад, он суханое ки нисбат ба якдигар мешавад, ман фикр мекунам ман максимум шояд 10 сония тоқат карда тавонам тамом. чӣ гап мешавад баъди 10 сония? баъди 10 сония ё ки рӯи ӯ мешиканад ё рӯи ман. ва наметавонам ростига батл баромада. ана ҳамин чизҳоро ба инобат гирифта бо анамин рептиҷе ва як додари дигар профессор М аст, мо як проект эҷод кардем анамин антибатл. яъне ки биёед ҳамдигарро таъриф мекунем, ҳамдигарро тавсиф мекунем, ҳамдигарро дастгирӣ мекунем.
қоидаҳои батл вале ки тамоман антоними батл барои ҳамин мо анти батл ном кардем. шумо дар ютуб тамошо кунед, бениҳоят дастгирии хуби ёфтагӣ аст вақте ки мо шарҳҳоро мехонем. бисёриҳо нисбат ба батл антибатла қабул кардем, вале ин ҳам аз байн рафт. дар яке аз пунктҳои анамон барномаи президентӣ ман ҳамина қайд карда будам ки эҳёи антибатл. репе ки ҳозир дар ҷомеаи мо ҳаст, ба ҷомеа чӣ фоида дорад? ҳозир бачаҳо хондаистанд. агар он чизе ки бачаҳо мехонанд намедонам, лекин агар ки репа мо дуруст истифода бурда тавонем, шумо бовар кунед ки чӣ қадар лашкари реп зиёд аст. реп умуман ҳамин нафароне ки ба реп майл доранд чӣ қадар зиёд аст ва тамоми ҳадафу мақсадҳои ман ина дар мақолаҳо нисбат ба реп гуфтагӣ ҳастам, дар чандин интервю мусоҳибаҳо дигар гуфтагӣ ҳастам ки ҳадафу мақсадҳои ҳукумати кишвар, тамоми барномаҳои давлатӣ, тамоми чизҳоро мо ба воситаи реп метавонем ки таблиғу ташвиқ кунем, дар дили ҷавонон ҷой кунем ҳамин чиза. вале мутаассифона вазорати фарҳанг, кумитаи ҷавонон, иттифоқи нависандагон дигар аз ҳамин чиз истифода намебаранд. фикр мекунанд ки ҳоло ҳам ҳамин гап аст, реп аз мо нест. реп аллакай 20 чанд сол шид аз мо аст. даромад аллакай, тамом дигар реп аз мо ҳаст. се беҳтарин репер ба мастер исмаил абада сеимшда бисёрай. се ба қавли кӯчагӣ фачтарин репер наметавонам гуфта, барое ки мақсаду бениҳоят зиёд ҳастанд. ҳамашон меҳнат мекунанд. амира мегӯм бародари азиз, ҳамаи мо меҳнат мекунанд. рӯзе аз рӯзҳо буд ки ман ба воситаи майлаген будам, солҳои 2008 2010 дигар нав оғоз кардагӣ будем. тамоми ҳамин нафароеро ки ман агар ҳамон почта мегуфтем, ҳамон почтаи адресшона ман пайдо мекардам, онҳоро пешниҳод мекардам ки биен як суруд хонем, ман зора мекардам ки биен суруд бихонем. онҳо аз он сабабе ки шояд ки ман дар ҳақиқат ҳамон фаштаринҳои онҳо будам, во немегуфтанд. он нафаре ки негуфта наметонист, мегуфт ки рости гап ман репа бас кардагиам. аки 2 моҳ 3 моҳ нахондааст, мегӯям ман репа бас кардагиам, аз ҳамин сабаб айни ҳол не ман аки рости гап не прямои гуфти шумо гуфта наметавонам, ҳамин хел мегуфтам. вале ман он меҳру он муҳаббате ки нисбат ба реп доштам, агар ки ман фач будам, лекин ҳамон қадар ба худам фидоии реп будам ки аз ҳамин сабаб ҳозир ҳам ман гуфта наметавонам ки фачтарин ки аст. нест ба фикри ман, фақат ки онҳо такмил ёфтан мехоҳанд, тамом дигар. дар бораи мақолаи навиштатон бале, дар маорифи тоҷикистон, дар журнали маорифи тоҷикистон ба таб расид. тамоми ана ҳамин барои чӣ репа қабул намекунанд, барои чӣ қабул бояд кунанду дигар ман дар ҳаминҷа таълиф кардагӣ ҳастам, навиштагӣ ҳастам, дар ҳаминҷа якчанд мисраъҳо овардагӣ ҳастам. умуман аз тариқи пайдоиши реп 2-3 калима аст ва дар ҳаминҷа гуфтем ки реп тарбиятгари мо ҷавонон. ҳамун саволи идомаи саволи мантиқи анам шумо аст ки барои чӣ агар реп имрӯз дар ҷомеа чӣ манфиат расонида метавонад. реп тарбиятгари мо ҷавонон гуфтам, ман ҳамин чиза мақола карда навиштам ва дар онҷа боз дар қавс ба таваҷҷӯҳи вазорати фарҳанг, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш ва иттифоқи нависандагон ҳамин чизҳоро ман пешниҳод кардам. вале 2019 ба таб расид, то 2021 ягон вокуниш ба вуҷуд наовард. 2019-2021 дар танҳо дар анамон фазои маҷозӣ гӯем, дар сайти фейсбук дубора вақте ки аз ҷониби маорифи тоҷикистон дар интернет пахш мешавад ки барои чӣ вокуниш нашуд, дар ҳамин ҷа як вокуниши зиёд ба вуҷуд омад. дар воқеъ яке аз устодон амирбекзода мусо аз вазорати фарҳанг ҳатто посух доданд ки агар реп чӣ гуна бошад мо метавонем қабул кунем ва агар чӣ гуна агар рафта истода бошад мо қабул намекунем. дигар гуфта як ҷавоб доданд дар ҳамонҷа, вале ба таври хатӣ ягон ҷавоб нашуд. соли 2016 дар иттифоқи нависандагон як мизи мудаввар шуд. ман бениҳоят шод шуда будам ҳамон вақт ки тамоми шоирон аз як тараф нишаста буданд, композиторон дар як тараф нишаста буданд, аз реперҳо 5-6 нафар мо будем дар онҷа шиштагӣ будем ва масъалаи реп дар сатҳи иттифоқи нависандагон баррасӣ шуд.
бениҳоят мо шод шуда будем ки ана шояд ки мин баъдаки нигоҳи бузургон ҳамин ягона мақсади ман ҳамин аст ки калон дидаш нисбат барои дигар шавад ки мақсад гӯяд ки ҳамин ҷавонам шоистаи дастгирӣ ҳастанд вале баъд аз он боз ман ягон дастгирӣ надидам. давомаш аз мақола ҳам кори калонтар кардаед? аз мақола кори зиёдтар ман ҳама вақт орзу доштам аз ҳамон яъне ки вақте ки ман мегӯям ки ман рэпер ҳастам мехоҳам ки акнун боз бо як тарзи дигар ба ҳамин майдон ворид шавам. як соли гузашта ман як нақша тартиб додам, мехостам ки як китоб дар бораи таърихи пайдоиши рэп ва таҳаввули он дар Тоҷикистон, як китоби ақаллан 100 саҳифа ҳам бошад заминавӣ, ман ҳамин чиза иншо кунам ва бо якчанд реперҳое ки аз солҳои пеш аз нахустин нафарҳо буданд дар Тоҷикистон, ман онҳоро кофтков карда пайдо карда назди онҳо рафтаму саволҳоро пешниҳод кардаму гуфтам нақшаи умуман анамин ҳадафи мондагӣ ман уноқати шеър кардем гуфти гапо ва гуфтам ки шумо омода бошед ки ман ҳамин гуна саволҳоро метиҳам. боз гуфтам ки агар ки ман ҳам ту омада бо шумо суҳбат мекардам, шояд ки шумо баъзе чизҳоро фаромӯш мекардед. Ин савол барои он аст ки шумо якчанд хотираҳоро пайдо кунед, ба ман аксҳо пешниҳод кунед, ба ман ягон видеоҳо бошад агар пешниҳод кунед. Мехоҳам ки дар ҳамин китоб дар аввалаш дискашам бошад, аз наворҳо иборат бошад, таҳти ҳамон шумо чӣ мегӯед дар рӯзноманигорӣ овоз рафтан мегирад, видеоҳо рафта истодааст, ҳамон гуна яъне ки ҳамон китоб боз дар диск ҳам бошад мақсад. ва дар ин ҷо албатта дастгирии онҳо лозим аст.Якчанд нафараш дастгирӣ кардам, якчанд нафараш дастгирӣ накардам, вале то он қисмате ки ҳоли ман бо онҳо суҳбат кунам ҳоло ҷо ҳаст. мақсад он қисматҳое ки аз ман вобаста аст онам ман иҷро карда истодам ва албатта ки мехоҳам дар дер то 2023 ман ино омода кунам. барои он ки боз ҳамо буфаҳмем ки дар бораи рэп гап задем, бояд як 4 ё 8 мисра мехонед шумо? як суруд дар бораи ҳамин бахшида ба ҷашни муҳими кишвари азизамон, кишвари соҳиби истиқлоламон, 30-солагии истиқлолият бахшида ба ҳамин ҷашн тайёр кардам, вале сабт карда натонистам. кӯшиш мекунам ки на то декабр ман сабт кунам дар доираи ҳамин ҷашни 30-солагӣ. ҳамина мехоҳам пешниҳод кунам. хесан ватан сулҳагир истиқбол, шод бош ки диёри мо да омад истиқлол, баъд аз 1000 сол дубора соҳиби давлат, соҳиби парчаму нишону суруду сарҳад. солҳои 90 фаромӯш ки халқи тоҷик як қувваем бародара дар оғӯш ки ватана барем сини пеш, монем ба ҷои об хун, ба ҷои хишт устухони хеш. ҳамватан бики табассум алвидо шаби тор, салом офтоби сулҳ, ба ҳар як хонадони тоҷик биёр ту равшанӣ, дарахти дӯстӣ шинонда меканем ниҳоли душманӣ. кинем ватана биҳишти и замин, ҷавонмардону гулдухтарони нозанин, ҳама аз як гиребон меброрем сар, дар роҳи ободӣ қатъи пешвомон ҳамсафарем мо. банди якумаш мешавад. банди дуюмаш ҳамин аст ки гар надорум ма парво, надори ту парво, ки ватана бояд хезона то ҳаво. гар ман охирам ғам, там нахири ғам, ба ин рафтор ватана мекунем оқибат сархам. ё ки мо беномусем, ё ки номон марди худмон ранги арусем, не бародар набуд ниёгони мо тарсу, имрӯз халқи шарифи мо парешон ҳарс, имрӯз ба нигоҳбини мо ниёз дора ватан, мисли фарзанд буда ҳифз кунем мисли ҷону тан, биё ҳамватан обод кунем мулки бобу гира, ки наслҳои оянда фахран ба кори кардагимон. бародар бетамаъ хоҳи нон, барои сулҳ мубориза барем зидди хоҳи нон, бояд фахр кунем ба давлатмон, ба асосгузори сулҳу ваҳдатмон, ба пешвои миллатмон. банди дуюмаш мешавад. припев чия? припефа фикр кардастем ки ягон санъаткори хуб шавад ки ҳаминҷо да як ауҷ қатъи агар бихонад бениҳоят хуб мешавад. припев надо, ман худам припев намехонам. тоби шилолӣ намешавад? тоби шилолӣ мешавад. шумо уговоритш кунед. шумо чӣ коре кардед ки бигӯед ки ман фахр мекунам ки анамон кора кардам? надорам ман чунин кор надорам. фикр мекунам ки ина бояд ки атрофиёни ман шояд гуфта тавонанд ки чӣ гуна нафар аст, чӣ гуна корҳоро ба анҷом расондагӣ аст. надорам ман ҳамин чиза ман наметавонам гуфта. дар фикр ҳаст
چیزی که بگوید که من فلان کار میکنم و با انجام دادن آن همون کار فخرم. فکر میکنم که وقتی که در مرز قرقیزستان مناقشه های حربی به وجود آمد، همچون یک نفری که عموما گویم از کوچه حربی گذشتگی نیست، من مثال فکر میکنم که اگر کار زیاد میشد و کار یک خدای نکرده مثال، من فکر میکنم که میرفتم و اگر که توانم خودم در زیر یک اقلا همین تیری یک تنکه میموندم و یک کمی باشد یک بینا را از نیست شوی از خراب شوی خلاص میکردم. امروز هم که در من برای وطن خدمت کردن من فکر میکنم در همین راه هلاک شدن همین برای من یک سرافرازی و یک افتخار بی‌بها است. ما یک سوال داریم با همه مهمان ما میدیم در آخر فقط اگر امروز آخرین روز حیات شما باشد چیکار میکنید؟ شاید که از پدر و مادر عزیز برای این قدر تشویش‌هایی که ما آوردیم ایجاد کردیم، این قدر پرابلم هایی که ما داریم، از همون لحظه ای که در بطن مادر پیدا میشویم الکی ما پرابلم هستیم. اگر مجازی کرده بگیم ما پرابلم هستیم. مادر باید نگاهبین کند، باید کارهای وزمی نکند، دیگر و دیگر عموما ما رو باید احتیاط کند. همین احتیاط الکی به او یک مشکلی به بار میارد، یک از حیات هر روزه از حیات مقرره خودش فرق دارد. این یک الکی پرابلم است. تولد میشویم پرابلم هستیم. ما باید نغز نگاه کنیم، ما باید خنک نخوریم، باید گرم نخوریم، باید افتان نزند، دیگر و دیگر پرابلم هستیم. برای همین فکر میکنم که اگر آخران روز حیات ما باشد، فکر میکنم از صبح اگر ساعتش دانیم تا همون لحظه باید که از پدر و مادر گرامی قدر فقط بخشش عذرپرسی ها باشد. خب امروز ما در این برنامه خیلی هم جالب اشتراک کردیم و از تهیه کنندگان همین برنامه ما سپاس میکنیم، تشکر میگوییم. برنامه واقعا هم جالب بود، سوال ها به نهایت جالب بودن و ما اطراف پهلوهای گوناگون فعالیت خودمان، فعالیت چی ایجادی چی کاری خودمان صحبت داشتیم و من خیلی شاد هستم که در این برنامه همچون اشتراکچی من حضور داشتم. یک چند سوالی بود که من در حیرت افتادم، یک چند سوالی بود که ما جواب دادن نتوانستیم. آخران مراتبت چنین سوال ها در روزی امتحان دولتی گوسگزمین بود.